Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред канали Усмон Райгар. Гӯй фурӯшӣ дорем, ҳама ширте. Гӯй нағз. Ҳамин калон 14,000 шириш 14 литр. Гӯй нағз. Кадомаш маъқулай? Номер телефон дар экран, ҳатман занг занед он. Иш 14,000 сомон. 14,000 14 литр шир дорад иншоаллоҳ. Номер телефон дар экран. Марҳамат, занг занед. Иш 16,000 сомон бегусар 7 литр шир дорад. Бо иншоаллоҳ 2 моҳа буғзай. Димоғ пеш биқа мондагия. Марҳамат. сиёҳ майдака 10,000 мега муомилааш ҳаста. Ин 10 та иншоаллоҳ шир дорад. Номер телефон дар экран. Кадомаш маъқул шид бемалол занг занед он. WhatsApp дорам. Марҳамат.